бай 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 бай. Бардорҷонои ман, дӯстдорони Mercedes Benz. Мерседеси ки бардаро обадо мекунад, анаи Мерседес аст. 124 кузов бо лақаби Валчок. Нигоҳ кунед бардаро. Номеро чиро шабинед чӣ хушроак аст. 4000 аст. Диско шабинед ин лансер мешад ё хоб ман наблок мешад, чи диска мешад. Нигоҳ кунед хром буд аст. Балонош ҳам напанав аст бардаро. Идеальни аст мошинча бардарҷоно. Коробкаи автомат, мотор 3 Ducati. Лайка фаромӯш намекунем албатта бардаро. Нигоҳ кунед шумо. Любителои 124 кани шумо актива нишон медиҳед. Дискош разна широкӣ аст. Салона мебинед бардарҷонои ман. Ин мошин ба меҳр додаган. Ин мошин ба бардаро расход кардаган. Ин мошин ба бардарҷонои ман меҳнат кардаган. Ҳамин хеле нигоҳ кунед. Ин хел саст, яъни бардарои ман ёфта наметавонед бибинам, мумкин хато накунед. Салона нигоҳ кунед. Коробка автомат, 4 ойна электропакет бардаро. нигоҳ кунед чӣ хушроак аст. ҳамааш кор мекунад. Электроникаш бардаро 100% аст. Кондитсионер ҳам дорад, кондитсионераш ҳам кор мекунад 100% бардаро. нигоҳ кунед дохи чӣ хушроак аст. Мебелни рулчоша нигоҳ кунед. Штокоша бо штокоша ранга кардан. ва штоки хато накунам, мумкин аз 210 ё аз 211 кузов бошад. Хулас бардаро сет металлик. нигоҳ кунед чӣ хушроак. Тонировка ҳуҷҷато 6 моҳӣ. Харидоро марҳамат биёед аз наздик тамошо кунед. фикротон расед, лайка фаромӯш накунед. 82 000 сом муомилат дорад аст. Mercedes Benz 212 кузов бардарои ман. Сорочни фурӯхта мешавад. Рестайлинг соли 2014. 14 бо охираш шудааст. 15 бардаро. Зебандаи бай-бай гуфтан аст бардаро. 188 000 сом нарх гуфтаистодан. сорочна боз муомила албатта ки дорад. Мошин Америка будаст бардарои ман. 4 диска балонош дар ҳолати хуб. Тонировка ҳуҷҷатош бардарҷонои ман солона будааст бардар. Тонировка надорад, хай ҳуҷҷатош солона, утилизатсия ҳам доштааст. Багажош ба кнопка кушода маҳкам мешавад. Номерош ҳам падарка, номерош бардаро 50 00. На, ба по кушода маҳкам мешавад. Комплектатсияш бисёр хушроак аст бардарҷонои ман. нигоҳ кунед. Харидоро марҳамат биёед аз наздик худшро тамошо кунед. боварӣ дорам ки мошин ба шумо махул мешавад. Заводской оригинал рестайлинг астид. Солҳои 2010-2011 не. Салони сиёҳ, кожни салон, салон чошам бардаро хушроак аст. Кандаги, даридаги, хойдаги, газдаги надорад. Шикали ки десодем. Марҳамат пешошам тамошо мекунем. Чӣ дорад бо бесключовой доступ дорад? Ё не сидени лифт, памят сидени, акустикаш харман кардам бардаро. Звучаниш бениҳоят зур аст. Хуб, обогрев сидени дорад, парктроник дорад. Соат чошам бинед чӣ хел аст бардаро. Тарпедош, салоношам идеални аст бардарои ман. Марҳамат кунед, на, болош полни панорама, потолоки сиёҳ кати. Пробегаш бошад 150 000 мил гаштагӣ. бисёр пробеги кам аст бардарҷонои ман. Ягон камбудӣ надорад гуфтаистодан. Датчик слипперзон бо ина камераи 360 градусаш ҳам будааст. чӣ хел аст бардарҷонои ман? ҳаст хердоро сорочни аст. бай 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 аст. лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. ташаккур. Бардарҷонои ман тамошо кунед. Боз як дигар Range Rover Sport нархи Opel Astra-G. чанд мошина мехоҳед гуфтем бардаро, комментар нависанд ки Opel бечора дар бало мондагӣ гуфта бардаро. Не бардарҷонои ман, ҷош мебиёд ки Opel аз ино зурӣ мекунад бардарои ман. Не ки бардаро нигоҳ кунед, як ҷипи колония виндарои ки бардаро 88 000 сом нархи афсонавӣ аст. охе бовар кунед ки ин ҳамин ягон директор Range Rover бина мара ба фикрам ки суд мекунад. 88 000 сом не. мотораш мумкин ягон 50 000 зиёд бошад. салоноша нигоҳ кунед чӣ хел аст, бо салонои мандарин даст. пешошам нигоҳ кунед, сидени лифт, памят бо мошин Европа аст, Америка не, мошин Европа аст. хулас бардаро ин ҳамин ҳолат дорад. мошинча на хаду, пои худаш кати омадагӣ аст бардаро. нархи беҳтарин кати сорочни фурӯхта мешавад. барои гив мегиред, барои лото мегиред, барои ягон ҷуратон падарка мегиред ё барои 8 март падарка мегиред. чӣ коре мекунед намекунед бардаро. нархи капуст охед 88 000 сом сорочни аст. бо солома тонировка, солома ҳуҷҷат, утилизатсия доштаси бардаро. нигоҳ кунед охе мотораш 4.0 бензинӣ. чӣ хел аст бардаро? арзанда аст ё не? фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз нархҳои хандаовар метавонед аз канали мо пайдо кунед. албатта канали дӯстдоштатон Авто Дубай TG. ташаккури зиёд ба тамоми ҷураотон, ба тамоми дӯстотон равон кунед. Opel фурӯхтани Range Rover